1600 дорувори муҳлати истеъмолашон гузашта аз муомилот боздошта шудааст. 2869 адад дорувориҳои бесертификат низ аз фурӯш боздошт шуда, нисбати қонунвайронкунандагон ки 138 нафарро ташкил медиҳанд, парвандаҳои маъмурӣ ва ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Дар ин бора субҳи санаи 5 октябр прокурори вилояти Суғд Ҳабибулло Воҳидов ҳангоми маҷлиси мушовараи прокуратураи вилояти Суғд иттилоъ дод. Ҳамчунин ӯ таъкид намуд ки 48 ҳолати ба фурӯш баровардани дорувориҳои муҳлати истеъмолашон гузашта ва бесертификат аз ҷониби прокуророни шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ошкор гардидааст. вазъи риоя ва иҷрои қонунгузорӣ дар бораи ҳифзи саломатии аҳолӣ санҷида, ҳолатҳое аз тарафи шахсони мансабдор риоя нагардидани меъёр ва қоидаҳои ҳифзи саломатии аҳолӣ, санитарию эпидемиологӣ, муомилот ва маводҳои дорувории пассифат бе иҷозатнома ба қайдгирии давлатии маводи доруворӣ, ғайриқонунӣ ба воридот ва фурӯши маводи доруворӣ машғул шудан, номатлуб иҷро намудани вазифаҳои касбӣ, аз они худкунии маблағҳои бюҷетӣ ва дигар қонунвайронкуниҳо ошкор карда шуданд. аз натиҷаи санҷишҳо 163 санадҳои эътиноӣ бароварда 230 нафар ба ҷавобгарӣ интизомӣ ва маъмурӣ кашида шуда, нисбати 33 нафар парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Прокурори вилояти Суғд Ҳабибулло Воҳидов санҷиши соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи саломатии оммаро ҳангоми пандемияи коронавирус ба мадди аввал гузоштааст, зеро барои саривақт ошкор ва аз муомилот боздоштани маҳсулоти доруҳои пассифат ва муҳлати истеъмолашон гузашта корбарӣ доранд. Аз рӯи таҳлили 9 моҳаи мақомоти прокуратураи вилояти Суғд баҳри бартараф намудани қонунвайронкуниҳо ва баррасии масъулияти шахсони гунаҳкор 255 санадҳои эътиноӣ оварда шуда, 88 парвандаи маъмурӣ ва 48 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар давраи таҳлилӣ ба мақомоти прокуратураи вилоят 8215 муроҷиатҳо ворид гардиданд ки аз ин 2496 адад ё ин ки 34% бевосита аз ҷониби кормандони прокуратура баррасӣ гардида, 536 адад ва ё 21.5% онҳо қонеъ карда шуданд. вобаста ба натиҷаи онҳо 79 пешниҳод, 71 эътироз ва 105 амр бароварда, 88 қарор дар бораи оғози парвандаҳои маъмурӣ қабул гардида, 246 қарорҳои ғайриқонунии мақомоти таҳқиқ ва тафтиш бекор карда шуданд. ҳамзамон 48 адад парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуданд ки тафтишоти онҳо ба итмом расонида шуданд. муроҷиатҳои дуюмбора 235 адад ва такрорӣ 25 ададро ташкил медиҳад. Прокурори вилояти Суғд Ҳабибулло Воҳидов иттилоъ дод ки вазъи иҷрои қонунгузориҳо дар самти андоз низ аз ҷониби прокуророни шаҳру ноҳияҳо мавриди санҷиш қарор дода шудааст. Давоми 9 моҳи охир 871 амрҳои прокурорӣ тартиб дода шуд. ҳамчунин 100 миллион сомонӣ маблағи андозҳо ба бюҷет ворид карда шуда, нисбати шахсони гунаҳкор 21 парвандаи ҷиноятӣ боз гардидааст. дар самтҳои назорати умумӣ, замин, андозу гумрук, ноболиғон ва ҷавонон ҳолати иҷрои қонунгузориҳо 1249 маротиба санҷида, баҳри бартараф намудани қонунвайронкуниҳои ошкор гардида, 3663 амр, 2582 эътироз ва 1922 пешниҳод бароварда, 8276 адад парвандаҳои маъмурӣ ва 728 адад парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. аз натиҷаи баррасии ин санадҳо 4329 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ ва моддӣ кашида шуда, зарар ба маблағи 199.8 миллион сомонӣ ки аз ин 102.1 миллион сомонӣ ба фоидаи бюҷети давлат ва 97.7 миллион сомонӣ ба манфиати корхонаҳо ва шаҳрвандон риёнида шуданд. ҳамзамон 2121 сад чорво ва парранда ба тариқи аслӣ барқарор карда шуда, 4340 гектар қидаҳои замини дар истифодаи ғайриқонунӣ қарор дошта ба ҳолати аввала баргардонида шуданд.
давомин 9 моҳи охир мақомоти прокуратура назоратро аз болои тафтишу таҳқиқи парвандаҳои ҷиноятии муфаттишон, тадқиқотчиёни мақомоти прокуратура, корҳои дохилӣ, коррупсия, амнияти миллӣ ва агентии маводи нашъаоварро пурзӯр намуд. бо омӯзиш ва тасдиқи фикри айбдоркунӣ 2459 парвандаи ҷиноятиро нисбати 2740 нафар барои баррасӣ ба судҳои вилоят ирсол намудааст ки 1808 адад парванда нисбати 2088 нафар мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. ва аз иҷрои қонунгузорӣ дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ мавриди санҷиш қарор гирифта ба қарорҳои ғайриқонунии раисони шаҳру ноҳияҳо 239 эътироз оварда шудааст ки 122 эътироз ё ин ки 59.5% ба қарорҳои раисони фаъолияткунанда буда онҳо баррасӣ ва қонеъ карда шуданд. аз 239 қарори қабулнамудаи раисон 206 адад ё ин ки 86.1% вобаста ба қонунгузории замин, 15 адад оид ба қонунгузории манзил, 13 адад оид ба буҷету моликият, 4 адад оид ба меъморию шаҳрсозӣ ва 15 адад оид ба дигар масъалаҳо мебошад. дар маҷлиси ҳайати мушовараи прокуратураи вилояти Суғд шарҳ дода шуд ки назорати умумии қонунгузориҳо дар самтҳои замин, андозу гумрук, фаъолияти соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ, бонкдорӣ, тандурустӣ ва махсусан пешгирии бемории сироятии COVID-19 1249 санҷишҳо гузаронида шуда 8167 санадҳои эътиноӣ бароварда шудааст. нисбати шахсони гунаҳкор бошад 728 парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. паҳлӯҳои дигари маҷлиси ҳайати мушовараи прокуратураи вилояти Суғд оид ба ҷанбасти 9 моҳаи соли 2020 дар нашрҳои минбаъда омода ва инъикос карда мешавад. зурши мафнушкур ва наимҷон айбов барои барномаи иттилоотии хабар.